дуруд ба кулли шумо бинандаҳои гиромӣ. Ин нашри навбати барнома асрори филмофарӣ аст ва тавре ки қисми зиёди шумо огоҳед, мо ахиран дар ин барнома силсила мавзӯъҳоро баррасӣ мекунем ва имрӯз интихоб кардем яке аз мавзӯъҳои ниҳоят ҷолибу шавқовар, яъне истифодаи силоҳу аслиҳа ва нишон додани таркишҳо дар филмҳо. Мавзӯе ки фикр мекунам атрофи он дар зеҳни аксарият саволҳо хеле зиёд ҳастанд. Акнун вақте расидааст ки ба ҳамаи онҳо шумо ҷавобҳои муфид пайдо намоед, зеро қисми зиёди бинандаҳо ҳангоми тамошои ин гуна саҳнаҳо дар филм ба воқеӣ сабт шудани онҳо бовар мекунанд. Аслан ба ин гуна фикрронӣ ҳақ ҳам доред, зеро ки филмофарон ин гуна ҳолатҳоро чунон нишон медиҳанд ки ҷуз бовар кардан дигар чорае нест. Агар ин ҳама бароятон шавқовар аст, пас моро дар ин нашри барнома ҳамроҳӣ намоед. истифодаи силоҳ дар таҳияи филмҳо ҳанӯз аз солҳои аввали асри гузашта шурӯъ шуда буд. Сарасоли 1903 пас аз рӯи экран баромадани филми ғорати ҳангуфт дар қатораи коргардон Эдвин Стентон Портер, силоҳ то кунун экрани синаморо тарк накардааст. бори нахуст бинандаҳо дар ҳамин филм шоҳиди истифодаи аслиҳа дар кино гардида аз дидани он ба ваҷд омаданд. Он солҳо ҳатто дидани оддитарин навор ҳамаро ба ҳайрат меовард. дар бораи чунин филмҳои мураккаб бошад ҳоҷати гап набуд. истифодаи оройшоти компютерӣ, сабти саҳнаҳои ҳарбу зарб ва албатта ки тирпарониву дигар амалҳои мураккаб дар нахуст намоиши ин филм ки санаи 1 декабри соли 1903 баргузор гардид бетаъсир намонд. ҳангоми тамошои он дар экрани калон бинандаҳо бо дидани саҳнае ки қаҳрамони асосии филм бо тапонча ба сӯи тамошобинон, яъне рӯи камера тир холӣ мекунад, занҳо аз ҳуш рафта, мардҳо бошанд аз толор гурехтанд. аммо ин амали онҳо зиёд давом накард. пас аз ин бинандаҳо чунон мафтуну шайдои филм хоса ҳамин саҳна гаштанд ки гурӯҳ ҷамъ шуда ба дидани он меомаданд. давомнокии офаридаи мазкур 12 дақиқаро дар бар гирифта аз 14 саҳнаи мураккаб иборат аст ки ҷолибтарини онҳо ҳамин қисмати он мебошад. бо ҳамин тарсу ҳарос аз дили бинандаҳо нисбат ба истифодаи яроқи оташфишон дар филм берун шуд ва филмофарон ҷиддан ин корро пайгирӣ карданд. имрӯз бо истифодаи технологияи муосир кор дар ин самт то андозае соддаву безарар ба роҳ монда шудааст, аммо дар гузашта на он тавре буд ки ҳоло мебинем. дар нахуст қадамҳо ҳунармандон ба воситаи силоҳҳои воқеӣ ба сӯи якдигар тир холӣ мекарданд. ҳарчанд ҳадаф қаблан муайян мешуд, аммо ҳамоно ин усул таваккале беш набуд. масалан дар филми бандизани коргардон Сесил Блаундеми ки соли 1915 рӯйнавор омад, яке аз ҳунармандони саҳнаҳои умумии он иштибоҳан ба ҳалокат расид. кор чунин сурат гирифт. Сесил Деми барои табиӣ баромадани яке аз саҳнаҳои филм, аниқтараш саҳнаи шикастани дар, аз силоҳи воқеӣ истифода намуд. баъдан мувофиқи хати сюжет душманон ба бино ҳуҷум намуда онро ба муҳосира мегиранд. дар сабти ин саҳна коргардон амр намуд ки аз патрони бетир истифода намоянд, аммо яке аз ҳунармандон холӣ кардани тирдонро аз хотир бароварда рӯи рост ба сӯи ҳунарманди дигар иштибоҳан тир паронид ки дар натиҷа маҷрӯҳ аз захми вазнин ба ҳалокат расид. чунин наворҳо шаҳодати онанд ки аксари таҳиягарони гузашта дар сабти филмҳояшон аз аслиҳаҳои воқеӣ истифода мебурданд, зеро дар навор нишон додани тирандозӣ бо силоҳи воқеӣ безарар ҳам набошад, лекин осонтар буд.
пешниҳоди шумо филми дигаре ки қариб буд ҳунарманди асосии он дар рафти сабт ба ҳалокат расад. соли 1938 ҳайягари амрикоӣ Майкл Кёртис филмеро бо номи «Фариштаҳои баднамо» рӯйнавор овард ки нақши асосии онро ҳунарманди ҳамон вақт машҳур Ҷеймс Кегни хурдӣ иҷро намуд. ҳангоми наворбардории саҳнаи тирпаронии миёни полисову Рокки, яъне қаҳрамони Ҷеймс, коргардон аз ӯ хоҳиш намуд ки барои табиӣ баромадани саҳнаи мазкур бояд назди тиреза истад ва полисҳо ба самти нишонае ки болои сараш гузошта шуда буд тир холӣ кунанд. аммо новобаста ба таҷрибаи бояш Ҷеймс Кегни аз ин таваккалкории хатарнок даст кашид. дар натиҷа ҳангоми тирпаронӣ тир ба ҳамон ҷое расид ки Кегни қарор дошт. яъне агар ҳунарманд барои ин ҷо мондан розӣ мешуд, шояд дар ҳамин саҳна бо ҳама хайрхуш мекард. хулоса дӯстони азиз, ин гуна ҳолатҳо дар филмҳое ки асри гузашта рӯйнавор оварда шуданд хеле зиёданд, аммо мо дар идомаи барнома мегузарем ба замони имрӯз, аниқтараш ба филмҳои замони имрӯз ва мебинем ки дар ҳоли ҳозир ин гуна саҳнаҳо дар филмҳо чӣ гуна сабт карда мешаванд. вале пеш аз ин биёед мебинем ки ин технология чӣ сире дорад, яъне ҳолати расидани тир ба бадани ҳунарманд дар рафти наворбардории филм чӣ гуна нишон дода мешавад. Okay, here we go. Ready? And action! What did I say? I'm the last one to pass. Should have stayed there. дар фарқ аз саҳнаҳое ки ба воситаи тирдони холии ҳунармандон ба сӯи якдигар тир холӣ мекунанд, сабти ана ин ҳолат хеле душвор аст. дар ин гуна наворҳо пеш аз ҳама бехатарии ҳунарманд дар мадди аввал гузошта мешавад. барои ин дар он нуқтаҳое ки гӯё тир ба бадани ҳунарманд мерасад, дастгоҳи махсусеро ҷой медиҳанд ки вазифаи он нишон додани расиши тир ба бадан аст. ин дастгоҳ аз қабатҳои махсус иборат мебошад ки қабати аввал аз резина, қабати дуввум аз металли пластикӣ, қабати севум аз олоти тарканда ва ниҳоят қабати охирин аз халтачаи хуни сунъӣ таркиб ёфта, ҳамаи онҳо ба воситаи лентаи часпак ба бадани одам баста мешаванд. бо ин тарзи кор ҳангоми таркиши дастгоҳ бадан осебе намебинад. фармони таркиш ба барномаи ин система аз ҷониби нафари махсусе ки дар таҳияи филм ин масъулият ба дӯши ӯ вогузошта шудааст ворид карда мешавад ё дар аксар ҳолатҳо воситаи идоракунӣ дар дасти худи ҳунарманд нигоҳ дошта мешавад. аммо ҳолатҳое ба миён меоянд ки на як ё ду, балки то 10-15 то аз ин дастгоҳ дар бадани ҳунарманд насб мешавад. аз ҷумла дар филми «Падари рӯҳонӣ» ки соли 1972 рӯйнавор омад, дар бадани ҳунарманди нақши марказии он Ҷеймс Кан 20 тои ин дастгоҳ насб шуд ки саҳна дар экран хеле ногувор ба назар мерасад. ногуфта намонад ки кор бо яроқҳои оташфишон ва умуман сабти саҳнаи оташбозӣ дар филмҳо баъд аз гирифтани иҷозатномаи давлатӣ агар шумо фикр кунед ки нишон додани расиши тир ба сари ҳунарманд аз ин ҳама мушкилтар аст, пас хато мекунед. барои тасдиқи ин гуфтаҳо ба ин наворҳо таваҷҷӯҳ намоед. барои осонии кор ин равандро дар ду навор барои мо пешниҳод намуданд. дар як навор ҳунарманд ба сӯи дигаре ба воситаи патрони холӣ тир холӣ мекунад ва вақти иваз шудани навор ҳунарманди дигаре ки аллакай осори тир дар пешонааш пардоз шудааст вонамуд менамояд ки гӯё нав тир хӯрд. ин тарафаш ҳунари актёрӣ. дар вақти тамошо наворҳо тез иваз шуда мо пай намебарем ки ин саҳна шояд соатҳо сабт шудааст. дар филмҳое ки ин амал дар як навор нишон дода мешавад, ҳатман киёрошоти компютерӣ ба кор бурда шудааст. хулоса мо фаҳмидем ки расиши тир ба бадани ҳунарманд дар филмҳо чӣ гуна сабт карда мешавад. акнун дӯстони гиромӣ биёед мебинем ки изи тирҳоро дар ашёҳо чӣ тавр нишон медиҳанд, вале пеш аз ин як-ду нуқта атрофи истифодаи силоҳ. барои сабти тасвирҳои калон одатан аз силоҳҳои воқеӣ истифода мебаранд. дар тасвирҳои умумӣ бошад, яроқҳои бутафорӣ дар шаклу сохти силоҳи воқеӣ ба кор бурда мешаванд.
бо ин тарзи кор мо гумон мекунем ки яроқи дасти ҳунарманд воқеист. силоҳ ки воқеӣ ба назар расид, пас ҳатман ки ба қурбонияш низ бовар мекунем. имрӯз дар ҳолливуд ширкатҳое фаъолият мекунанд ки барои сабти филмҳо силоҳҳои махсусро омода намуда тариқи шартнома пешниҳод менамоянд. Ин гуна силоҳҳо ҳолати силоҳи воқеъиро дар экран нишон дода ба кас зараре намерасонанд. силоҳҳои коркардшудаи ин гуна ширкатҳоро имрӯз дар садҳо филм метавон мушоҳида кард. шурӯъ аз пулемёти Луис дар Кинг-Конги соли 1993 то пулемёти хурди Терминатор 2. ин гуна силоҳҳо танҳо бо патронҳои холӣ тир мепаронанд. акнун бармегардем ба мавзӯи қаблӣ, яъне нишон додани изи тир дар ашёи гуногун ва дару девор. қаблан дар сабти ин гуна саҳнаҳо аз роҳу усулҳои хеле сода, яъне парондани санги мармар ва бур ба воситаи дастгоҳи махсус истифода менамуданд. аммо имрӯз дар сабти ин саҳнаҳо аз заръиятҳои таркандаи махсус ки дар ҷойҳои лозиманд, яъне пушти девор, дарахт, фарш ва мизу курсӣ насб мешавад, истифода мебаранд. вақте тир ба ин маконҳо мерасад, аниқтараш тавре ки дар филм нишон медиҳанд, дастгоҳ таркида аз худ пораҳои хурдеро ба берун мебарорад. дар ин гуна ҳолат мо бовар мекунем ки ин асари тир аст. имрӯз аксар коргардонҳо ба ҷои маводи пиротехникӣ кӯшиш мекунанд ки ҳавои фишурдашударо ҳам ба кор баранд. аммо аз чӣ бошад ки ин ҳолат нисбатан камтар ба назар мерасад? дар саҳнаҳое ки яку якбора дар тани девор тирҳои пай дар пай холӣ карда мешаванд, маводи пиротехникиро ба воситаи ноқил дар пушти девор ки то самти пеш суроғ карда шудааст ҷой дода, баъдан бо пахши тугмаи дастгоҳи идоракунии ин система ҳолати мазкурро сабт менамоянд. албатта нишон додани чунин саҳнаҳо ба воситаи компютер низ имкон дорад, аммо дар бештари маврид бо ҳамин навъ сабт карда мешаванд. фақат барои сабти чунин саҳнаҳо наворбардори чолоке лозим аст ки дар тасвирҳои калону умумӣ ҳолати мазкурро сабт карда тавонад. яъне тақрибан ҳамин гуна ин технология дар дилхоҳ ҷое ки шумо онро насб мекунед истифода мешавад. дар аксар филмҳо баъзан нишон медиҳанд ки тир ба замин расида аз он пораҳои хок ва дуд берун мешавад. сабти ин саҳнаҳо низ айнан бо ҳамон усули қаблан дар боло зикр шуда сурат мегирад. нишон додани ҳолати тирпаронӣ ё расиши он ба бадан аз ҳунарманд маҳорати воло талаб мекунад. аз ин рӯ пеш аз оғози наворбардорӣ чунин филмҳо ҳунармандони он тамринҳои махсусро пушти сар менамоянд. ҳамчунин ин гуна дарсҳоро метавон дар ҷадвали дарсии макотибе ки ба омода намудани мутахассисони синамо машғул ҳастанд мушоҳида кард. имрӯз бо рушди технологияи муосири филмофарӣ ва рӯи кор омадани барномаҳои гуногуни компютерӣ ва ҳамзамон пайдо шудани мутахассисони хуби ин соҳа, таркиш ва тирпаронию корзанӣ ва дигар амалҳои хатарноки филмҳо ба воситаи системаи рақамӣ анҷом дода мешаванд. ҳарчанд ин тарзи кор соддатар аст, аммо масрафи зиёдро талаб мекунад. аз ин рӯ онҳое ки буҷаи филмашон нисбатан кам аст, аз усули қаблан зикршуда истифода мебаранд. садову эффектҳои тирпаронӣ бошад маълум ки ба воситаи компютер танзим мешаванд. воқеӣ ба назар расидани ҳолати расиши тир ба бадани ҳунарманд бе истифодаи хуни сунъӣ ғайриимкон аст. нишон додани хун ҳам дар нуқтаи тир расида сиру асрори худро дорад. сараввал онро аз маҳсулоти гуногун омода менамоянд. дар бештари маврид аз ранги сурх истифода мебаранд, аммо аксарият онро хуш надоранд, чунки ба хун кам шабоҳат дорад. баъдан ранги тайёр ба системаи махсусе ки аз рангдон, найча, халтача ва дастгоҳи ҳавофишордиҳӣ иборат аст рехта мешавад ва дар ҳолати зарурӣ бо фишор аз нуқтаи тир расида бо суръати баланд берун мегардад. бо ин тарзи кор мо ба табиӣ будани чунин наворҳо бовар мекунем.
аксарият дар ҳоли ҳозир беҳтарин филм ҳамон филмеро ном мебаранд ки дар он на фақат силоҳу аслиҳа балки таркишҳои воқеӣ низ нишон дода мешаванд. Барои ин гуна андеша ҳақ ҳам доред, зеро ки филмофарон таркишҳоро дар филмҳо чунон нишон медиҳанд ки кас ба ваҷ меояд. Аммо барои оне ки мо ба ин гуна ҳолатҳо рӯбарӯ шавем, чӣ заҳмате пушти сар мешавад? Оё таркишҳо дар рафти сабти филм ба таври воқеӣ анҷом дода мешаванд ё ин ҷо сирри дигар аст? Хулас, гапро дароз намекунем ва биёед мебинем ки таркишҳо дар филмҳо чӣ гуна анҷом дода мешаванд. истифодаи таркиш агар дар кино ҳашамати филмро дуча намояд, барои ҳунармандон бошад имкони хуби худро боз ҳам қавитан дар экран нишон додан аст, зеро дидани чунин наворҳо хоҳу нохоҳ дар дили бинанда ҳиссиёти фавқулодаеро бедор менамояд. ҳамин аст ки ҳунармандони чунин филмҳо назар ба дигар ҳамтоёни худ зудтар машҳур мешаванд. дуруст аст ки тоқати дидани таркиш дар зиндагии воқеӣ хеле сахт аст, аммо дар синамо аз чӣ бошад ки чунин саҳнаҳо самимӣ пазируфта мешаванд? яке аз омилҳои хуб пазируфтани таркиш дар экран он аст ки шумо аз сохта буданаш хабар доред ва медонед ки ҳақиқат чунин нест. аммо тарзи бо маводи тарканда кор кардан дар майдони сабт барои бисёриҳо норавшан аст. аз ин рӯ мо ҳоло исбот мекунем ки асли қисса тамоман дигар аст ва дар сабти чунин саҳнаҳо касе зарар намебинад. дар замони гузашта ба саҳнагузории чунин филмҳо хеле мушкил ва хатарнок буд, аммо дар ҳоли ҳозир таркиш дар филмҳо чунон безарар аст ки дар атрофи он на фақат каскадёрон, балки ҳунармандони оддӣ низ метавонанд қарор бигиранд. фақат лозим аст номумкин аст. аз ин рӯ рафти наворбардорӣ таҳти назорати масъулин қарор мегирад. мо аз чӣ гуна омода шудани маводи тарканда барои наворбардории филмҳо маълумот дода наметавонем. фақат биёед мебинем ки саҳнаҳои таркиш дар кадом филмҳо бештар ба кор бурда шудаанд. машҳуртарин филм дар ин мавзӯъ метавон апокалипсис имрӯзро муаррифӣ кард ки соли 1979 дар коргардонии Фрэнсис Коппола рӯйнавор омад. филми мазкур дар фаъолияти кории ин коргардон саҳифаи навро боз намуда то имрӯз классикаи синамои ҷаҳонӣ ба ҳисоб меравад. аммо аз сабаби зиёд будани таркишҳо ва саҳнаҳои хатарнок, мақомоти дахлдори амрико барои таъмини филмофарон бо таҷҳизоти ҳарбӣ иҷозат надоданд. дар натиҷа ба Коппола ин кӯмак аз ҷониби Филиппин расонида шуд. масрафи филм бошад пурра аз ҳисоби сармояи худи коргардон пардохт гардид. яъне сабти филми апокалипсис имрӯз барои Фрэнсис таваккале беш набуд. лекин хушбахтона филм маҳбубият пайдо карда даромади хуб ба даст овард ки сабабаш ҷуз истифодаи таркишҳои ҳайратовар чизи дигаре нест. сабти филм пурра дар Филиппин ва дарёи Паксаниян сурат гирифт. барои нишон додани калонтарин таркиш дар ҷазира масъулин дастгоҳҳои таркандаро дохили дарахтони нахл ҷой дода ин саҳнаи мураккабро сабт намуданд. дуюмин таркиши калони ин филм бошад таркидани пул аст ки дидани он касро ба ваҷд меорад. барои чунин ҳиссиётро ҳангоми тамошо дар дили бинанда бедор намудан, дар нуқтаҳои гуногуни ин пул дастгоҳҳои тарканда насб гардида саҳнаро сабт карданд. дар нуқтаи кулминатсионии филм бошад коргардон тамоми декоратсияи сохтаашро ба коми оташ супорид. сабти саҳнаи мазкур бо истифодаи маводи пиротехникӣ сурат гирифт, яъне ин таркишро замоне сабт карданд ки касе дар атроф набуд ва танҳо дастгоҳҳои наворбардорӣ ин равандро сабт мекарданд. терминатор 2 соҳиб шудани 4 ҷоизаи оскар барои ин филм тасодуфӣ нест, зеро терминатор 2 дар баробар истифодаи васеъи оройшоти компютерӣ ҳамзамон дорои таркишҳои ҳайратовар мебошад, аз ҷумла таркидани бомбаи атомӣ дар хоби Сара Коннор. барои табиӣ баромадани ин саҳна филмофарон макети миниатюрии шаҳрро сохта, хонаҳои баландошона, мошин ва пулҳоро ба воситаи дастгоҳи сахт фишордиҳандаи ҳаво хароб намуданд. одамонро дар ин саҳна бо истифодаи лухтакҳо нишон доданд. ҳамчунин ба Линда Хэмилтон низ барои сабти саҳнаи сӯхтани ӯ лухтаки махсуси механикӣ сохта шуд ки ҳамаи онҳоро ба таври воқеӣ дар рафти сабт оташ заданд. дар натиҷа чунин саҳнаи диданӣ рӯи навор оварда шуд.
рӯзи истиқлолият филми мазкурро ки соли 1996 дар коргардонии Роланд Эмерих рӯйнавор омад, яке аз маъруфтарин филмҳо дар ин мавзӯъ метавон ном бурд. саҳнаи таркиши шаҳр дар ин офарида чунон ҳайратовар аст, ки баъдан аз диданаш ба ларза меояд. барои наворбардори ин саҳна макети шаҳр дар дохили студия сохта шуда, бо насб кардани камераҳо аз нуқтаҳои гуногун саҳнаи мазкурро сабт намуданд. одамҳо бошанд ба воситаи компютер дар навор ворид карда шуданд. аммо на дар ҳама ҳолат таркиши компютерӣ метавонад ҳиссиёти таркиши воқеиро дар экран ба бинанда нишон бидиҳад. аз ин рӯ коргардон Майкл Бей дар қисми дуюми филми «Бачаҳои ганда» бе сарфаи маблағ бӯстонсарое ки махсус барои сабти филм харидорӣ намуда буд, ба таври воқеӣ тарк конид. бо ин тарзи кор дар сабти саҳнаи мазкур $40 миллион амрикоӣ сарф шуд. барои таркиши воқеӣ декоратсия дар охири саҳнаи филми 007 спектор коргардони он Сэм Мендес 8500 литр сӯзишворӣ ва 33 килограмм маводи таркандаро истифода намуд. бо ин тартиб таркиши мазкур бузургтарин таркиш дар таърихи кинематография эътироф шуда, шомили китоби рекордҳои Гиннес гардид. новобаста ба ҳамаи ин мураккабӣ ва хароҷоти зиёд филмофарон кӯшиш намуданд аз ин ҳам филмҳои диданиро пешниҳоди мову шумо намоянд. фақат ба онҳо бояд бовар кард ва шоҳиди ба саҳнагузории беҳтарин ҳолатҳо дар филмҳо шуд. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо расидем ба фарҷоми нашри навбатӣ барнома асрори филмофарӣ ва ёдовар мешавем, ки имрӯз мавзӯи мо буд истифодаи силоҳу аслиҳа ва таркишҳо дар беҳтарин филмҳои хориҷӣ. мавзӯе ки фикр мекунам барои аксарият хеле ҷолиб буд ва мо тавонистем ки чанд паҳлӯи ин мавзӯъро барои шумо боз намоем. ин ҷо танҳо то дуруди дигар бо шумо хайрхуш мекунем. сарбаланд бошед. то дидор.